манбаҳои радиои озодӣ мегӯянд ташхис ё бозрасии суҳбатҳои блогери мустақил Абдусаттор Пирмуҳаммадзода анҷом шудааст ва гӯё ӯро дар содир кардани ҷиноят бар асоси моддаи ширкат дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсӣ мамнӯъ ва ташвиқу мусоидати онҳо тариқи интернет гумонбар медонад. маълум нест ки Пирмуҳаммадзода ки аз моҳи июл ба ин су дар боздошт аст чӣ назар дорад. мисли ӯ блогерҳо ва журналистони мустақили дигар ҳам дар пушти панҷара мемонанд. як хабаре шуд ки ба зудӣ додгоҳи онҳо шурӯъ мешавад ва то куҷо ин гап рост аст мепурсам аз ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ки ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст. салом хиромон, салом бинандагони гиромӣ. гуфтугӯҳо ки журналистон ва блогерони боздоштшудаи тоҷикро хеле зуд ҳукм хоҳанд дод тасдиқ нашуданд. зоҳиран мақомоти тафтишотӣ барои ин далелҳои кофӣ дар даст надоштааст. ҳарчанд гуфта мешавад нисбати суҳбату видеоҳои онҳо ташхисҳои додгоҳӣ ва забоншиносӣ баргузор гаштааст. аз ҷумла рӯзи 12 сентябр пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода журналисти боздоштшудаи тоҷик гуфтанд мақомоти тафтишотӣ додситонии Шомансур дар нисбати ӯ бо моддаи ширкат дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсии мамнӯъ ва ташвиқу мусоидати онҳо тариқи интернет тафтиш пеш мебарад. ба иттилои як манбаи наздик ба тафтишот ҳафтаи гузашта ташхис ё бозрасии суҳбат ва видеоҳои Пирмуҳаммадзода аз тарафи гурӯҳи муфаттишони додистонӣ анҷом ёфтааст ва ӯро ба ҳамин ҷиноятҳо гумонбар медонанд. моддаи мазкур аз 5 то 8 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Абдукарим Пирмуҳаммадзода бародари Абдусаттор рӯзи 12 сентябр ба радиои озодӣ гуфт санҷиши наворҳои ӯ 2 ҳафта идома намуд, дар ҳоле ки ҳамин наворҳояш дар саҳифаи YouTube нашр шуданд ва ин ки ӯро бо ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ айбдор кардан як тӯҳмат ва иттиҳоми беасос аст, мегӯяд ӯ. Мирзонабӣ, аз парвандаи дигар журналистон чӣ хабар? намояндагони додистонии кулли Тоҷикистон мегӯянд алайҳи журналисти дигар Завқибек Саидаминӣ бар асоси моддаи даъват ба сарнагунии ҳокимият аз тариқи интернет ё бо истифода аз ваколати хидматӣ тафтиш идома дорад. аз рӯи ин иттиҳом ба Завқибек Саидаминӣ аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. вале боз ҳам бояд гуфт ки исботи ин айбнома бар пояи наворҳои ин журналист дар YouTube тақрибан ғайримумкин дониста мешавад. расонашиносон мегӯянд Завқибек Саидаминӣ корманди пешини телевизиони давлатии Тоҷикистон дар барномаҳояш аз хатти қонун берун набаромадааст. назари ӯро ҳам ба парвандаи хешовандонаш намедонанд. пайвандони Далери Имомалӣ хабарнигори дигари боздоштшудаи тоҷик мегӯянд наздики як моҳ мешавад аз аҳволи ӯ хабар надоранд ва натавонистанд бо ӯ мулоқот кунанд дар СИЗО. аммо як манба аз мақомоти тафтишотии ноҳияи Шомансур бидуни зикри номаш гуфт тафтиши парвандаи Далер Имомалӣ рӯзи 18 сентябр ба анҷом хоҳад расид ва дар назар аст додистони айбномии ӯро ба додгоҳ пешниҳод кунад. ҳоло рӯшан нест хабари пешинӣ ба суд расидани парвандаи ӯ хато буд ё додгоҳ парвандаро барои нокомил буданаш пас гардондааст. ва аз Абдуллоҳи Ғурбатӣ чӣ хабар, Мирзонабӣ? бибинед, аз ҷараёни таҳқиқи парвандаи шарики Далери Имомалӣ ҳамкори Азия плюс Абдуллоҳи Ғурбатӣ хабаре нест. ҷолиб аст ки худи ӯ дар маҳбас аст ва филмаш дар ҷашнвории Қазоқистон дар қатори беҳтарин филмҳо намоиш ёфт дода шуд ва сарнавишти журналисти дигари боздоштшудаи тоҷик Улфатхонум Маҳмадшоев ҳамчунон норӯшан аст. пас аз дархости додистонии кул аз додгоҳи олӣ яъне 15 август барои ба 25 соли зиндон маҳкум кардани ӯ инак як моҳ мегузарад, вале ҳанӯзам ҳукми ӯ содир нашудааст ва барои пайвандонаш норӯшан аст бо парвандаи ӯ чӣ мегузарад. Улфатхонум Маҳмадшоева бо 8 моддаи кодекс ҷиноятӣ аз ҷумла даъват барои сарнагун кардани ҳукумати қонунӣ гумонбар аст. ба охири ҳафтаи гузашта ё дақиқтараш рӯзи 7 сентябр баррасии парвандаи журналист ва афсари пешини хадамоти амният Маҳмад Султон Мавлоназаров сар шуда то ҳанӯз идома дорад. ҳарчанд мурофиа озод номида мешавад, хабарнигаронро ба он роҳ намедиҳанд. Мавлоназаров ба даъвати оммавӣ барои амалӣ кардани фаъолияти экстремистӣ тариқи интернет ва таҳқири ҳокимияти давлатӣ тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ айбдор мешавад. яке аз пайвандони Муҳаммади Султон гуфт бародараш ҳафтаи гузашта бо ӯ дар боздоштгоҳи муваққатӣ мулоқот кардааст, аз саломатӣ шикоят накардааст, вале гуфтааст гуноҳ надорад ва ҳар чизе дар фейсбук навиштааст ҳанӯз ҳаст ва ҳар кас метавонад ба он баҳо диҳад. хулоса тунгароӣ накарда намояндаи ҳокимияти давлатиро низ таҳқир накардааст. ин аст. ташаккур. ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ба таври муфассал ҷараёни таҳқиқи парвандаҳои журналистони боздоштшуда дар 4 моҳи охирро бозгӯ кард.